рӯзи гузашта мақомоти Русия як спискаи калони муҳоҷирони тоҷикро 120 000 муҳоҷирро спискаашро партофтааст, ки дар он ҷо онҳоро номида мешаванд подконтрольных лиц, яъне онҳое ки дар таҳти назорат қарор доранд ва аз 5 феврал як тарзи нави депортатсия ба роҳ монда мешавад ва ҳамин 120 000 нафар дар хатар қарор доранд.